шахсоне ки хона ҷустуҷӯ мекарданд дар тарафи 82 микрорайон марҳамат бениҳоят варианти хуб аст. Се хонага бо таъмири нав бо чизу чорааш назди эстакадаи 82. аз ин тараф эстакадаи 82, аз ин тараф эстакадаи қараболо. хонаи фурӯши имрӯзамо дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёре бояд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино аз 16 ошёна иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 16 ошёнаш ҷойгир мебошад. хонаи аз сехонага кардагиан бо масоҳати 108 метри квадратӣ дар 16 ошёнаи бинои новостройка. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 1 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат навормона шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона мебошад роҳ рав. дар ин ҷо ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва бо 3 ҳуҷраи дигар. аз ҳаммому ҳоҷатхона шурӯъ мекунем.